Ассалому алайкум, бародарони азизи ман. Умедворам, ҳаматон сиҳату саломатед, Худованд соз бошен, тиҷим бошен. Раҳмат барои суханҳои хуб, раҳмат барои дилбардорӣ, раҳмат барои бародарое, ки аз барои Аллоҳ хатиманд, аз барои Аллоҳ, на барои шаъну шараф, на барои шӯҳрат, на барои як чизи дигар, хос аз барои Аллоҳ гумон ва дуои некам дар ҳаққи мо сохтанд ва гуфтанд, ки оҷи акай Исмоилҷон, акай Мансур, бародарое ки дар бародарои блогерро, ҳамаи бародарое ки масалан дар интернет, ҳаматон миннатдорам барои суханҳои хубтон, смсҳотон. Смсҳои ҳаматон хондум. Рости, бародаро, давлани камтар паст буд, ҷом хеста дигар наметонистам телефон бовар ки ба дараҷаи як ситуация сахт даем, ки Аллоҳ шоҳида, худ медонам, худои тори салом, Аллоҳи меҳрубон шармандаи орзуҳомон нагардонамура. Ҳама вақт Аллоҳ бандаша ба ҳар роҳ месанҷа. Мо намегӯем, ки мо фариштаем, бегуноҳем. Ягона бегуноҳ, бехатои Аллоҳ ай. Дигар банда, кулли банда хатокор мешавад ва ҳар касе ки хатогиша мефаҳмаву ислоҳ мекунад, хича аз пай хатогиш мешавад, мақсад ислоҳ мекунад, иншолло ки Аллоҳи меҳрубон, ман умед дорам, ки Аллоҳи меҳрубон мебахшад. Ва бародарон, нагин ки бародаро бисёршон навиштаастанд барои зубор кардан. Ако, ай бозори Корвон, бачаҳои, хусусан мардуми деҳамон, деҳае ки ба дунё омадем, деҳаи Пишони Мобайн, ҳамаи акоу бачаҳо пурсидаастанд. Ҳаматон миннатдорам, бачаҳои бозори Корвон, бачаҳои ҳаматон, ако, миннатдорам барои суханҳои хубтон. Ва он видеое ки биромад, ман гиря кардастам, бародаро, ман зурум омад. Ман ҳеҷ вақт як одам интернетӣ дар интернет намебиром, гиря ман нишон медиҳам. Зурум омад, бародаро, дигар ман ҳеҷ кас надоштам, ки бугум ба доди ман бирасам. Одамо ба фарзанди падар, ба оилааш, ба зиндагӣ, ки нон намахӯри, як каса нон мети, як кас меяд, дар баъд мешина зиндагӣ, як каса бародар мегӯй, меяд дар пеши ататай, очатай, зантай мешина, паноҳи худат мегирад, занта каме мепаноҳи очатаву додартаву ё ки як чизи дигар. Ман бовар дорам, ки бародарое ки мефаҳманд, ин чизҳоро уже фаҳмидан, чӣ паставой кардан, чӣ чиз мо дар пас чӣ задагӣ будем, бо гуфтан шата қалбе бизанемш, дирнтар бирава. Ва раҳмат бародароида, ки мо да фаҳмидан, мо аз касе қарз дорем. Иншолло раҳмон, спискашон кардастам якта ба якта. Бародарое ки ман шумо қарзи дорам, бародарое ки ман шумо қарз дорам, ҳаматона як списка кардастам, як варақча кардастам. Иншолло раҳмон, ако дастгирӣ мекунанд, иншолло, аввалан ба дастгирии Аллоҳи мутаол ва дуюм ба дастгирии шумо мардум. Иншолло, ман кӯшиш дорам, ки аз барои Аллоҳ ёрдам кунем. Ман саграи беномус нестам, ман мардбачаем. Иншолло, ба амри Аллоҳ хизмат ма да мардум, да халқ, да ватанам, иншолло раҳмон, як рӯз на як рӯз мерасонам. Мардбачаем. Дар ҳамин рӯзи пас задам, ситуация бад да задам. Аллоҳи мутаол мара ҳамин мушкилӣ бибурад. Иншолло раҳмон, ниятҳои хуб дорам ба амри Аллоҳ. Иншолло ки боварӣ дорам, бародаро, аввалан ба Худо, дуюм дараҷа ба шумо, ки дар ин рӯзҳои баъд мана танҳо намемонед. Ҳаматон миннатдорам. Ва бародарое ки аз шумо қарз дорам, списка кардисам. Иншолло раҳмон, ай рӯи списка, иншолло ки қарзотонро ҳаматонро метавон, фақат сабур бош. Ва охирон сторисам, бори дигар ҳазор раҳмат ҳамин нафароида, ки дағмон дуои нек карданд. Модарои азиз, аҳли ҳунармандо, аҳли ҳунаро, бачаҳое ки ранги мо блогер ҳастанд, акои блогер, мақсад чӣ қадар ҳамин системаи интернетӣ, одамо интернет бисёр мепурсанд, ки блогерҳо чӣ ба намепурсанд. Ҳамаш мара мепурсанд, ҳамаш мара дар ҳаққм дуои нек карданд. То кадомиш аз дасташ чизе омадагӣ, дар ҳаққи ман ёрдам кардагӣ, ман ҳамаш миннатдорум. Ва ито ёрдам кардастанд. Ай ҳамаш ихе несте, ки мара напурсанд, ҳамаш мара мепурсанд. Ман ҳамашон миннатдорум, ай ҳамашон, хурду калон, ҳамашон, ай ҳаматон миннатдорум. Ако, бародарое ма, ки тамошо мекунед, модарои азиз, падарои азиз, ай ҳаматон миннатдорум. Дар ҳаққим дуогӯ бошен. Иншоаллоҳ ки боварӣ дорам, ки ба сари баланд метавем, қарздорам, мерем ба ватан, аз қафо ҳамин блогерии худмон, аз қафо ҳамин зиндагӣ.